салом бародарони гиромӣ, шумо дар шабакаи барномасоз ТВ қарор доред. Бо шумоям Ҳақназаров Далер. Мехоҳед ки телефонро ҳамчун компютер истифода баред. Пас видеоро то охир тамошо кунед. барои ин ба плеймарке даромада дар сатри поиск компютер лаунчер мезанем. баъд аз ин ана ҳамин барнома якумро интихоб карда онро дар телефон установка мекунем ва баъдан онро мекушоем. баъд аз ин рабочий столи телефонимон монанд ба компютер мешавад. аз ин ҷо ба This PC даромада, яъне мои компютер даромада, метавонем бо папкаҳои хотираи телефонамон кор кунем. дар ин ҷо хотираи телефонмо монанд ба диски 3 шуд. акнун ба ин диски 3 даромада папкаҳои дар телефон будаамонро мебинем. дар ин ҷо хубияш дар он аст ки дар ин ҷо кнопкаи свернут аст, ана ин дар ин ҷо развернут ва закрит ҳаст. инҳо монанд ба ҳамон функсияҳои компютер кор мекунанд. агар мо хоҳем бо гурӯҳи папкаҳо кор кунем, онҳоро интихоб мекунем. дар поён нигоҳ кунед ки нусхабардорӣ ҳаст, қайчӣ кардан аст, гузоштан аст, удалит кардан аст, переименоват ва дар ин ҷо боз дигар функсияҳо аст. хулоси гап, бисёре аз функсияҳое ки дар компютер аст дар телефони шумо пайдо мешавад. дигар функсияҳои ин барномаро худатон метавонед мустақилона дида бароед. бисёр гапҳои хуб гуфтед маълум, бисёр гапҳои хуб гуфтед. дӯстони гиромӣ, видео ки ба шумо маъқул шуд, лайк монед, ба канали мо обуна шавед. саволҳое ки мешавад дар комментария нависед, ҳатман ба шумо ҷавоб медиҳем. боқӣ дар амони худ бошед то видеоҳои дигар.